ассалому алайкум дӯстон, мардум подписчикои канали Сауду ТЖ, мардуми дурай ватан, бордоре ки ба хотири харид кардани мошинро тамошо мекунед. Имрӯз 4 феврали соли 2026 сол навори мошинои арзон дар канали Сауду ТЖ пешниҳод мешавад, тамошо кунед. баъдан дӯстон бораи қабули реклама, хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания, офис, умуман чизе ки барои реклама, барои фурӯш дорен, дар WhatsApp рӯй кунед Сауду ТЖ рекламаи фасон карда фурӯшта мегузорад. Имрӯза наварда ҳастай BMW ҳастай, Toyota Corolla ҳастай, Mercedes C-Class ҳастай, 21099 ҳастай азиз, Daewoo Nexia ҳастай, Daewoo Matiz ҳастай. Хулоса ки навор беҳтарин навор, мошинои арзон, седаниҳои арзон, хэтчбекҳои арзон, асраҷии арзон бари шумо. дар видео лайк кунед, дар канал подписатсия кунед, аввалро шурӯъ мекунем. дӯстон азиз, баъдан кадомитон дар телефонтон телеграм дорен ва хоҳиши тамошо кардани навораи Сауду ТВ, Сауду ТЖ дорен, телеграм канали мо бо номи Сауду ТВ дӯстон азиз дар поист нависен, дар амуд телеграмтон ҷои поист нависен Сауду ТВ мебарора бача азиз. дар инҷа мошинои арзон, хонаҳои арзон, квартираи арзонро бисёртар навор мекунем. мегзарем ба якумин BMW фурӯшӣ равонкардагӣ. BMW фурӯшӣ ҳастай ки солаш 2005. ин мошин дар шаҳри Душанбе дар Саховат қарор дорад. мега ки 77000 мегем, бо муомилаш мекунем. газ, бензин, объёмаш DVD, коробка автомат, документи 1 сола, тонировкаи 10 рӯза дора, ду рақами дастӣ, 1 то WhatsApp мегзорам. мега ки мошин ба сум 77000 сомон, алиши вариант, ягон мошини Opel Sedan-ай, хэтчбекай, астрачияй боша, агар алиш мекунем, не ки болои сум бутан ки мода камтар сум дар корай. номеро падарка дӯстон 19 марамат занг бизанед аз уми канали Сауду ТЖ. объёмаш DVD, коробка автомат, алиши мошинои мақсад арзонтар боша, болои сум бутан, сум дар кор, 1 сола ҳуҷҷат, 10 рӯза тонировка, қадру қомат хушрӯ, мордаш фасон. Сауду 77000 алиши ба Opel Sedan хэтчбек. мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ. Zote T600 ҳастай ки солаш 2015 бача азиз. ана дӯстон мошин, ман дар бораш гап мезанам, рақамҳои WhatsApp-ша мегзорам, бахтон далши бо занг бизанед. мошин дар Душанбе мега 32000 сомон, бензини холӣ, объёмаш д, коробка автомат, растамошка надора, мотор 100% кор карданаш, каму беш камбуд дора. мақсад дӯстон нарха мега ки 32000, хай растамошка мекунен, утилизатсия мекунен, далчи корша мекунен, расходош чанд қашава, агар хай болои 32000. хулоса ҳисоб кунен чанд қараши бигиренш. фақат бензин 2015 сол, мошинша дар шаҳри Душанбе, салон тоза, краска тоза, ҳолати нахаду. хулоса дӯстон, кадомитон да Zote T600 дар корай 2015 випуск, солои наваш бача азиз. мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz C-Class ҳастай ки солаш 1999 сол, кузов седан, мошин аз учёт баровардагӣ тайёру навоздох. ин мошинша дар Душанбе қарор дорад, солаш 99, 57500 сомонӣ нархаш. сӯзишвориш бензин плюс газ, краска ҳамин ҳолат, объёмаш 1.8, 168000 километр пробег бача азиз, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, задагӣ надора, ҳуҷҷатҳо 8 моҳи дига ҳастай, бо савдо мешава. 57500, алиши вариант надора, кредит вариант надора. мошинча неки тозаҳак хушроҳакай, савдо дар болои капот, мошин дар Душанбе. аз уми канали Сауду ТЖ занг бизанед. дӯстон, лайкотонро гузорен. ҳамин канали Сауду ТЖ да подписатсия кунен, дар видеое ки мондем лайк монед, чунки 80% мардум лайк намонед. мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla-и фурӯшӣ ҳастай ки солаш 2005 дӯстон азиз. ранги филдерайнен, кузов универсал, хеле мордаш филдерни морда. тамошо кунед. солаш 2005, мошин дар Душанбе қарор дорад. мега 42700 сум мегем, нархша муомилаш мекунем.
сӯзишвориш бензин ва газ бензин. Авиомотор 1.6 коробка передача автоматика. мошинча мега зури бадай, краскаш тозаҳай, мошин нахаду, харидори аниқ телефон кунен, иншоалло ки муомила мекунем. рақамҳои WhatsApp рӯи экрани шумо занг бизанед. оиди ҳар як мошин дӯстон, номерои соҳибмулк мондагӣ далши маълумот гуфтестам. хушрӯ гӯш кунен. 42500 сум бензини газ, объёмиш 1.6, коробкаш автоматика, краскаи сафед, қадду қомати Toyota Fielder бачаҳо. мегзарем ба панҷумин Opel фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки солаш 1998 дӯстон азиз. мошинчае ки тамошо кесен дар душанбе қарор дора 45000 сомон ай. медонен хечибеки 45000 ҳастае, хечибеки 55000 60000 медонем бачо. ҳаст хечибеки мисол 15000 20000 ай. барое ки мошин ба мошин дора, састаяни ба састаян дора. ҳаст нафаре ки мошина мегира 24 соат қатъи усту ай дӯстон. ҳаст нафаре ки мошин мегира хаяки усту да мерен кам, либои мошин хаяк кам беш кор дора техника ай. нашуд ин мошинча 45000 бензин газ, объёмиш 1.6, коробкаш механика. аввал мега хушрӯ гӯш кунем, баъдан занг бизанен. беҳуда нороҳат накунед, чашкаҳо варид надора, ҳамаш заводскои тозаҳай, кузов умуман пӯшидагӣ надора, тагу тор тоза, 45000 нарх, иншоалло ки муомила дора. занг бизанем бачаи азиз. мегзарем ба шашумин мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi фурӯшӣ ҳастае ки солаш 1996. мошинчаи душанбе 15000 сомонӣ, бензини газ, краскаш тоза, объём мотор 1.6 литр, коробка передачи механика, пробег 240785 километр. нигоҳ кунед, 240785 километр. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. мотор, коробка хадавой мега созай сатҳӯза. ҳуҷҷат неки надора, утилизатсия дора. мотор, коробка Opel. срочна иншоалло ки 15000 мегем, муомилаш мекунем. кадомитон Nexi харасен, любители Nexi арзон ҳастен, ина марамат. рақамҳои телефон ахираш 2011 WhatsApp ам шояд дошоша занг зад пурсоншем бача азиз. лайкотона гузорен, дар канали Saudo.tg подписатсия кунен. фақат наворда лайк монем бача азиз. мегзарем ба ҳафтумин мошини фурӯшӣ. любителои Matiz ҳамҷа ҳастен, гӯяд дастаро бардорен. Daewoo Matiz ҳастае ки солаш 1998. ин мошин дар шаҳри Панҷакен қарор дора. мега ки 22000 мегем. ҳамин Matiz-о бачаҳко медонен чӣ хубӣ дора? хубиш ҳамяе ки камрасход айда, саба какай бад. экономични автомашина, агар ай созаш бағалта, иншоалло ки баракат меёбен. 22 солаш 98, бензини холӣ, объём мотори 1.1, пробег 218798 километр, коробкаш механика. ассалому алайкум, мошин на хадуай мега, документ то моҳи феврал, балоно нав, савдо дар болои капот дар шаҳри Панҷакент. мошин дар Панҷакен хулоса занг бизанен. 22000 сомонӣ, иншоалло муомила дора. дӯстон, мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ. Lada Vaz 2113 ҳастае ки солаш 2006. 2113 2006 сол дар душанбе қарор дора. 13000 сомон нарх дора азиз. фақат сӯзишвориш бензини холӣ ай, газ не, фақат бензин. объём двигатель 1.6, коробка передачи механика. тарафи чап мега крил алиштагай бекраска мебошад. харидори аниқ боша, иншоалло ки бо арзон мешава. ҳозирашта 13000 сомон мегем. беҳуда занг назанен. ҳамин дидем ки баъзеҳо аз мисол ранги ман мебинад ки мошин арзон ай, дарав занг мезанед бачо. солаш 2006, 2113, 13000 сомонӣ, занг бизанен, бо далши маълумот пурсон бошен. дӯстон, дар канали Saudo.tg подписатсия кунем. пага худохоҳад навори хонаҳои арзон мешавад. мегзарем ба нӯҳумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузуфи сидани 27000 сомонай, солҳои 1993 имсол бачаҳо.
мошинчара фикр мекунем краскаша нав кардиан. Сӯзишвориш бензини газ, объем двигатель 1.6, коробка передачи механика, 93 сол дар ноҳияи дар шаҳраи ноҳияи Конибодон хулоса бошад. Азиз қарор дора. Мошин дар ҳолати беҳтарина, мотор масъала намехӯрад, хадавоиш тӯбча, мошин истодагӣ, техосмотр утилизация надора мега, неки 27000 мега муомила дора. Инак камтаракак савдо мешава. Аз мо навор кардан бачаҳо, чизе ки қабул мекунем, чизе ки меёвем, ҳамун нарх бояд монем. барои ки хай соҳибмулко ки чизе гуфтан ҳам хел бояд монем бача азиз. ҳам худи ҳаракат кунем бачаҳо, кадометон мошинотон роҳӣ мекунен, ҳамин нархҳоро ягон нархҳое монем ки арзанда бошаву савдо шава. мегзарем ба даҳумин мошини фурӯшӣ. дӯстони азиз, Opel Astra J фурӯшӣ аст ки солаш 1998. Astra J 98 дар территорияи Ҷаббор Расулов қарор дорад. ҳозираш 45000 мега бо муомила дорад. худо хоҳад. сӯзишвориш бензини газ, объемиш 1.6, коробка передачи механика, 194137 километр пробег бача азиз. ана ҳамиқа мега мошин гаштагиай. ҳар чизе ки ҳаст ҳами хелда дӯстон азиз. хулоса техосмотр 2026 17 июн утилизация ҳастай, объемиш 1.6, моториш простой, 45000 худо хоҳад бо муомила дорад. чизе буд ёфтем, роҳӣ кардем, хоҳиш кардем, ҳаракат кардем, ҳамаша монем бачаҳо. чизе мақсад дига набуд ки навортон кунем. ана далчи бо барои қабули реклама WhatsApp мегзорам. роҳӣ кунен, ай тараф бо реклама кардан гирем, мардум тамошо кунанд. лайкро гузорен, дар канали Saudo TJ подписаться кунен. навор маъқул боша бигӯем ки Saudo TJ беҳтарин навор кардӣ. зиндаву сарбаланд.